дар яке аз истгоҳҳои метрои шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тирпаронӣ рух дод. Бар асари ҳодиса 23 нафар ҷароҳат бардошт. Тибқи иттилои кормандони мақомоти полис, ҷинояткор бо истифода аз силоҳ ҷониби одамон чанд маротиба тирхолӣ кард. Мақомоти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои маълумот дар бораи ҷинояткор $50,000 ҷоиза таъин намуданд. дар яке аз корхонаҳои бофандагии шаҳри Ирбити, Урдун, таркиши шадид ба амал омад. Таркиш дар натиҷаи ихроҷи гази моеъ рух дода, боиси ҷароҳат бардоштани 16 нафар гардид. Ҳамаи захмиён кормандони коргоҳи мазкур мебошанд. Сабабҳои сар задани ҳодиса муайян карда мешавад. кормандони мақомоти полиси Колумбия зимни амалиёти махсус 2 тонна маводи мухаддири навъи кокаинро дарёфт ва мусодира намуданд. Нашъаҷалобон маводи мухаддирро дар дохили мошинҳои боркаше ке ба нан интиқол медод пинҳон карда, мақсад доштанд онро ба Нидерланд интиқол диҳанд. Кормандони полис ронандаи мошини боркашро боздошт намуданд. шумораи сироятёфтагон ба вируси COVID-19 дар ҷаҳон аз марзи 500 миллион нафар гузашт. Маълумоти мазкурро донишгоҳи Ҷон Хопкинси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико нашр намуд. Ҳамчунин аз оғози беморӣ то ин дам аз вируси мазкур 6 миллиону 183 ҳазору 944 нафар фавтидаанд. дар яке аз марказҳои савдои шаҳри Викторвилл, штати Калифорния, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тирпаронӣ ба амал омад. ҳодиса боиси ҷароҳат бардоштани 1 нафар гардид. шахси захмишуда ба беморхона таҳвил дода шуда, вазъи саломатии ӯ вазнин арзёбӣ мешавад. силоҳбадастон ба маркази савдо ворид шуда, ҷониби одамон оташ кушод. баъди содир кардани ин амал, ҷинояткор аз ҷои ҳодиса фирор кард. бо мақсади таъмини бехатарӣ, муштариёни маркази савдо ба ҷои дигар таҳвил дода шуданд. дар Белгия аввалин ҳодисаи сироят ёфтани инсон ба вируси намуди нави омикрон бо номи BA4 ба қайд гирифта шуд. тибқи маълумоти олимони вируссинос, намуди нави омикрон дар минтақаи Валония сабт гардида, онро дар донишгоҳҳои Брюссел мавриди омӯзиш қарор медиҳанд. мутахассисон бар ин назаранд, ки вирус ҳамеша мутатсия шуда, намудҳои нави он ба вуҷуд меоянд. ёдрас мешавем, ки қаблан намудҳои BA4 ва BA5 дар Олмон, Дания, Британияи Кабир, Ботсвана ва Африқои Ҷанубӣ ошкор гардида буд. дар ин давлатҳо афзоиши сатҳи сироятёбӣ, бистарӣ гаштан дар беморхонаҳо ва ё ба марг дучор омадани беморон сабт нагардида буд. тибқи маълумоти Вазорати тандурустии Белгия, давоми 1 ҳафтаи ахир 9000 ҳодисаи нави сироят ёфтани одамон ба коронавирус ба қайд гирифта шуд. созмони ҷаҳонии савдо сатҳи рушди тиҷорати ҷаҳониро дар соли 2022 аз 4,7% қаблӣ ба 3% оварда расонд. тавре хабар дода мешавад, вазъи сиёсии ҷаҳон, офатҳои гуногуни табиӣ ва дигар омилҳо боис гаштанд, ки рушди иқтисодиёти ҷаҳон заиф гардад. дар чунин ҳолатҳо давлатҳое ки сатҳи пасти зиндагӣ доранд, бештар ба буҳрони иқтисодӣ дучор мегарданд. хона музоядаи Бонҳамс намунаи чанги сайёраи моҳро ба фурӯш гузошт. чанги мазкур аз ҷониби кайҳонавард Нил Армстронг ҷамъоварӣ гардида буд. Нил Армстронг аввалин кайҳонавардест, ки дар доираи барномаи Аполлон 11 ба радифи замин парвоз карда буд. нархи ибтидоии чанги сайёраи моҳ $1,200,000 пешбинӣ шудааст. ҳамчунин дар ин музояда харитаи моҳ аз ҷониби 15 кайҳонавард навишта шуда ва як қисми мушак интиқолдиҳандае, ки ба кайҳон Спутник 1-ро интиқол дода буд, ба фурӯш гузошта шуд. арзиши харита $15,000 пешбинӣ гардидааст. сарвазири Британияи Кабир Борис Ҷонсон ва вазири молияи ин кишвар Риши Сунак барои вайрон кардани маҳдудиятҳои зидди коронавирусӣ ҷарима карда мешаванд. тибқи маълумоти муфаттишон, онҳо соли 2020 замони ҷорӣ будани маҳдудиятҳои шадид дар шабнишинии ҳукуматӣ ширкат карда буданд. дар маҷмӯъ зиёда аз 50 нафаре, ки дар чорабинӣ ширкат доштанд, тибқи қонун ҷарима карда шуданд. роҳбари лейбаристҳо Кир Стармер ҳукумати Борис Ҷонсонро мавриди интиқод қарор дода,
тақозои истеъфои ӯро намуд. мутахассисон бар ин назаранд ки вайрон кардани қоидаҳои зидди вирусӣ аз ҷониби сарвазир ба фаъолият ва нуфузи ӯ таъсири манфӣ расонд. қаблан сарвазир мавҷуд будани ҳама гуна шабнишиниро рад карда баъди исбот шудани ширкаташ узр пурсид, вале ҳанӯз аз мақом даст кашидаву ба истеъфо рафтанӣ нест.